Йоу, Александр Ван Леон. История брати ғарибам Шаҳбозҷон. Бахшида мешава ба шоҳзодаш баъди ғарибӣ. Ин қадар хиёнатой кагид. Йоу. سلام شبان. سلام. اکباله نگاری بچه کنم حیاتم بخشی مدرک خیانت کردم. منو بحث که زیاد کن. Next Sky Production. Солҳои дароз мулки ғарибӣ омам ватан се сол чидай надидамат ба худо ёд кардам омам фаромадам аэропорт хаша харсан мерам мебинам шоҳзодама хотирам мешад ҷамъ омадам таги домтон диди майрон шидӣ мара диди боҳона магазин равон шидӣ омам пеши дом гап занид проблемат наша шабозоме хуш омадӣ кор дорам наша ҳами гапай даром гуфтӣ беимони яроми қасоли дароз бефоида кардамат калон мулки ғарибӣ да ёд мезадӣ месӯхтак ҷигарам иқа соли дароз мехостам ки ту бошӣ да барам дига натонистам хидма қабида қорат кардам қанчиқ мусартава ва ашки пастат задам сартахан гирифтӣ ято нагуфтӣ ма як сухан шоҳзодаам мара башқ иқадар пастат зам беимони яром гуфтӣ ма дигар шидам партофтам ҳамаи коромава намозхон шидам пештарам ай суратот бадандам асайто фигураҷо тенҷи балайка мечиқидам бачо хид ба хид мегуфтам шабоз бо мехоҳиш ки амура хиёнатат кард рафт надора парвои тира баъди даст телефон да гӯш гап зада мерай хона ба худо дагона май мегуфтӣ мекай бона дидам намешаи хепилет бо ғарибӣ наметонистам май аввал ки дигар да насибӣ айқа сӯхтани мада хубтарай мада дурид дига ба худо басай намехом ишқи маҷбурид ҳаром да ёд назад боғи мирали кашиш дармонаму ҷақасам мис хурда биде мардамон вақти рӯбарӯ шиштан омад хотирои кӯдакӣ дилма шикасти беимон ба хиёнати кагӣ фаромамай самолёт ғарибӣ мулки бегона санҷади расиди шабозҷон рафти хона смс вайбер қати мара бад пушаймонама идов хиёнат намекунам метиям маҷон ман нафаҳмидам шабоз сахти ба дӯстам медошта намедонистам мара нева дигарам мехостай ба худо пушаймонам ай корое кардагим хотирае пешим омадай даврои кӯдаким ки бераакада нишон дода кард инстаграмада ғарибӣ натонистам қабидо бидидам арса инстаграм беимон мекади эфир ама сатаи дасти урусодаям кафир ай куҷода ёд мезана ардам мерафте мактаб қачидони яром чи ай нанги номуси мардак сиф 11 малолетка уже хунаш да ҷӯша уже ай тоҷико серқат қати хориҷиё хушай оқибат пушаймон меша ай корое кадагиш ту мера шабоз ғарибӣ бо меояд дигариш номусат ғама надод вақти гуфти гапота татонисти алиш кама алиш намекунам ҷота пушаймон мешай меой бадо қабул намекунам айёрдаи фикра накр ба тӯра тӯй мекунам